Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯем бародарони азиз. ин охирон навори мо аст ки дар ҳафтаи имрӯза аз мошинбозори душанбе барои шуморо пешкаш мегардонем ва насиб кардагӣ бошад наворҳои нав рӯзи шанбе ва якшанбе барои шуморо аз мошинбозор пешкаш мегардонем. фақат бародаро дастгира ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем лайкро дар видео бигзорен ва фигурятонро ва мошинҳои маъқулатонро дар комментария бинависонен ва мо ҳам кӯшиш мекунем ки хоҳишҳои шуморо иҷро бигардонем. раҳмат ки бо мо ҳастен ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. то видеоҳои оянда худованди меҳрабон ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад. Range Rover Bokwe бародаро соли 2010 ана ӯза анҷо шахшу банавоз мегирем тамошо мекунем солои кунатарак шакай мегем ё кам тарфигурошон бо чизай ана ӯза анҷо шак я 10 моҳи дигар уҷатҳо шай қай танировкаш салон шак мегирем салон шак тамошо кунем фоб электропакет салон сияч худо ҳамана люкам дора обогрев дефисидени мултирул автопилот бо компютер климат контрол хоб коробкаш автоматик ана плюс кастаиш қоидави кор мекунам монитор ҳамин моторш чорай ана бензини холӣ хоб нақша чанд муфт якайра 130,000 ҳам номро амоно мешаване хоб 999 77 94 занг бизани хайбо барои шуморо бештар маълумот метавам хеле вариантҳои алиши дорад ё ки фақат сум алиши болои сум фақат ягон мошини пастарак болои сум битавад болои сум чанд ка арзон боша хуб аст запорож ҳам боша қабул мешавад хеле бач хеле масъала ҳами кузов мотор ҳамаш сада созаяне фақат папир кашиш созай мотор чанд та мехӯрад средни 13-14 та агар биҷиқи 17-18 чора ё объёмаш 14 кондитсионер ҳамаш кор мекунад ях мекунад ҳамаш фоидави мерседес Е-класс бародаро ана соли 2012 Европа объёми моторш сеай гиза фул ана бензини холӣ ӯза анҷо шахш банаво мегирем тамошо мекунем касои да маъқул мешавад номро якам мешавад занг бизанем бо хай барои шуморо бештар маълумот метавам хуб чор та балон на салон шак мегирем салон шам як тамошо кунем хуб салон сия электропакет обогрев лифт бор компютер ана мултирул автомат автопилот 117,000 пробег дора старт-стоп нест калид бо монитори майда кондитсионер хуб алюкам дора потолокш панорама бдай бо гиза фуле ҳама наворота дора кор мекунад хуб нақша чанд сумфте садака бо муомила дорухане хуб номро ҳам пеша монане хуб 190,000 мега номро якара мемонам занг бизанем хай бо пакхашак чақчақ мекунем 927 79 97 79 927 79 97 79 се классҳои 300 Camry ду бародаро соли 2011 Америка ана ӯзам аҷо чахшу ба навор мегирем тамошо мекунем касои да маъқул мешавад номро ака дар охири видео мешавад Америка ана ҳуҷҷатҳош 6-7 моҳ дига ҳуҷҷат дора
خب بالونش ناو سالن شهر میگیریم سالن شهر یک تماشا کنیم خب الکترا پاکت خب مولتیرول абагреф сидени дора коробкаш автоматай ана консернш қоидави кор мекуна белюк хоб аби моторш донимай бензинай ана нав газш сагай мегай як мошит ду мошит хомена газш садаги мевра чор газам дора мегай як даст гаштаги мошин хоб нақша 95000 мега муомила дора бо номро якара мемону занг бизанед қадчи як чақчақ мекунед бо барои шуморо бештар маълумот метавад бо арзона мешавад хоб номерош 904 00 12 42 904 00 12 42 ҳатман айноми канали автолайф занг бизанед хай бо бештар маълумот мегирем нақшам 95 тамон дем ҳам ҷа номер 94 тон ноябр да кими дора кан о ҳам номер 94 монда мешавад ништака хеле варианту алиши дора ки сум фақат сум да кора барам қарзош монаги мохи мешавад сум да кора Toyota Camry 3 соли 2013 объеми моторш 2.5 май бензини хули Дубай ҳуҷҷатош ҳаста якай он хам ҳуҷҷат дора ак 6 мудга ҳуҷҷатош балонош ҳам нав салон шаҳр мегирем салон шаҳр тамошо мекунем салон сия электропакет мултирул коробкаш автоматай монитор консер қоидави кор мекунад чихоло ҳама нав салон пӯло камери хафон кор мекунад нақша 90000 мега 90 чанд смака нархш нақша чанд сум гуфти якай 95 та бо муомила дора ами асл дасин зурни хеле вариантҳои алиши дора ки фақат шум дора хоб номро телефон ҳам бимонем 004 44 55 00 хоб занг бизанед яка барои шуморо бештар маълумот медиҳад масъалаи кузов мотор хадавоиш соат бори кор мекунад созяна Королой Версо 2006 сол объеми моторш 1.8 бензини холи растанушка шидагиай ана ила ба фирам кас мехара бахш ҷата чӯш ҳам маслиҳат мекунем шак балонона салон шак мегирем салон шак тамошо кунем хоб салон се электропакет старштоп авто коробкаш механик консернш кор мекунад ҳафт ҷои нишаст и панҷкаса я ҳафткаса дтага мебара унҷо хоб ила чанд сум гуфтеса тавоиша 75000 бо муомила дора хеле вариантҳои алиши дора ки не фақат шумане хоб як версияи дига ишам ҳами тавоя соли 2007 объеми моторш 1.8 бензини холи вагона растанушка шидагиай хоб иша чанд сум гуфтеса тавои 85000 бо савдо мешавад як салоншам мегирам салон шарк тамошо кунем ҳамун як чизае бигем просто хак агон шилован мешавад солиш навтара механикай консернер кор мекунад ҳафт ҷои нишаст чихола ҳама нав салон тоза
Афикасан. Önce akçadıkta ne sayılmış zefira hay solujda azor şaşan hayır. Ya ki haş tabi olmuş iş kaçta yani. Ne ya bunu? Bagona ya. Ha şu hacı bu. Kahve mi biraz ha. Akvay bu bu hayır. Don koç. Liçi hamur. Ne o ne bak bu. Ya yapıyormuş ya arkadaşlar denizin. Solujda azor şaş. Як се рафт на азор пробег 30 градус нишон дод истай мошин гарм мена вали берун имрӯз боли мена камтар сарфитара аз 31 хеле мумкин боша давам гарм села я як се тамошин да версу як та зефир як тавоя бош маъқул меша бо мардум иша чанд сум гуфти тавои зефирара чанд сум 65 خب 915 14 44 80 زنگ بزنم سه ماشین کدامش معقول میشه ارزون بکنم